салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯй сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед ё ин ки дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз совсавдо кӯмак мекунад. Доставка дар Москва ва дигар шаҳрҳои Россия ҳатто ба Тоҷикистон бурдан мерасонанд. Телефонҳо дар рӯи экран. Мо интизори занги шумо. салом алайкум тамошобинони азиз, мухлисони бисёр иззатманд. Инак барномаи майдон. Салом алайкум. Барномаи ма. Париҷон. Бовар хиёл кардам барномаи майдони ҳунар бахшиш биё сараш. Хуш омадед дар барномаи мо. Раҳмат. Барномаи мо тамошо кардагин? Рости гап якта барнома рақати ҷонон буд ки тамошо кардам, я дигаш успед накардам. Баъди вай нашуда. Гап дар сари чӣ ки акнав монтаж меша ба тамошо шакли. Саломат акаҷон. Раҳмат, таклиф мо рад накарден. Шумо якчанд саволҳо дорем. Марҳамат. хуб мешуд дар ҳамин саволи мо ҷавоб медоде. соли чанд ҳамин касби ҳунармандитона сар карден ва ки шуморо ҳавасманд кард ба ҳамин кор? акуро сега Парвизҷон, мо аз давраи мактабӣ ҳамин меган ҳар чизеро ки дар қалб боша, дар хун боша аммо мешава. аз давраи мактабӣ дар мактаб кам завқи ҳамин хелӣ доштем, дар кружокҳо иштирок мекардем. баъдан соли 1993 яъне соли 1993 дар донишкадаи санъат дохил шидем. аллакай соли 1997 як компания доштем бо номи қитиқ компания. ҳунарнамоӣ мекардем. ман роҳбари бадеии ҳамун компания будам. аллакай ҳунар мурад барои мардум пешниҳод мекардем, тамошо мекардем. ав қитиқ компания ҳоз гиҷо шуд ки буд дар онҷо? ӯ баъд оҳиста рафтем. баъд хеле давраи ҷавонӣ ҳастай, одам завқш мекунад, хел ҳар чӣ месозӣ. баъдан вай кардем, фикр кардем ки ҳамин номам як ҷою я мақоми худша дора, яъне қитиқ компания. иро чӣ тарҷума мекунем барои мардум? қитиқа ҳамчун дар оши тупа, дар оши тупа. бо қитиқа мардум хеле қитқитак мефаҳманд, хеле ҳар хеле. мақсад гуфтем ки биё аки ира хай аки давраи донишҷӯӣ буд, як тараф кардем, бо ҳамаи ҳунармандо сарҷам ҳунара давом додему. баъдан ба театр студияи Шакарханда бо ташкил кардем. ҳамин гурӯҳи Шакарханда ман майда будам, тамошо мекардам ва то ҳозира намедонам ҳамун гурӯҳа ки ташкил кард ҳамин театр студияи Шакарханда. хоб мега то роҳрав набошӣ кай роҳбар шавӣ. мо давраи ҳамун 93 ки роҳбарӣ кардагим, баъдан одам ба оҳиста мухлисо ки дӯст доштан як обрӯ пайдо карди, як эътибор пайдо карди. ба майда одам фикрош васеъ мешавад. мақсад мо инҷа бо як устод дорем, бародари гиромиқадр, устоди гиромиқадр аст, Раҷаб Назаров, ва корманди кумитаи телевизион аст. ҳамо акакати ҳамин чизоро ташкил кардем. майда баъд гурӯҳҳо бародаро буданд. ҳамо кати якҷоя ақлҳо ёрӣ диҳад, машварак идроку ҳушёрӣ диҳад. ба машварати якдигар амира сохтем. ҳозир то ҳозира ҳам гурӯҳи Шакархан кори эҷодишон давом додад? Машоалло, мана то ҳозира таи 15 сол аст ки арзи ҳастӣ вуҷуд дорад дар рӯи замин, дар Тоҷикистони азиз. хеле ки ман медонам акаҷон, дар гурӯҳи Шакархан ба фикрам бисёр одам буда, ҳозир фақат шумо акай ҷурахона мебинам. акаи хелайда Парвизҷон, вақте ки инсоният меган ку да як одам ма гуфтем ки ака чӣ хеле фарзандакот соза, гуфт ки ҳо фарзандо калон шидан, ака проблемам калон шид. ба оҳиста ҳамин хелай ҳамин инсон бояд бародаре ки мисол як бародар ки ҳамкорӣ мекунад, ҳамбастагӣ мекунад, кӯшиш кунад. ин як хислати накӯи муъминие, исломие ки дар бародари дигараш зарару зиён набиёрад. ҳама хеле шаҳад ки на худаш зарар бинад, на бародараш. ба ҳамин хотир ӯ бародаро хоҳиш карданд ки мо мерим, як гурӯҳи дигар ташкил мекунем. мо гуфтем ака гап нест, бо дуои якдигар, бо розигии якдигар марамат барем. ҳозир фақат шумо ака ҷурахон аст? ака ҷурахон бо як духтараки хушрӯи дигар Зарина Бону ҳастанд, ака аҳлиддин ҳастанд, бобои ва мо бо якчанд шогирди дигар гирифтаги мо сайёршон мекунем. мақсади гап ҳамин гурӯҳи эҷодитон мерад то охиран. иншоалло кай то чанқаи худованд насиб дида бошад. ҳамин бози бисёртар шуморо чем телевизион да YouTube мебинанд. ҳамин идея канал шавид агиҷо да кас калатон омад ё он кас савед дод ки YouTube да рости гап аслан ман ҳамин YouTube барои тамошои дига видео карда будам. буд канал доштем, хеле барои тамошо.
بعدا همی یادو برادرو پیدا شد تا این سوم کار میکنه آدم باور نمیکنه در خیلی زن فرزند پدر تا گویی که 500 سوم بده میگه ایرا گیرو هفته دیگه 500 سوم میبینم خونات میگیرم اگه ایزو میکشه که بگو که وایشه بده چی میگن پرسنچه با میگه یا تشکیل یک میکنی خونات با میگیرم با همین خاطر با وقتی که یک برادر با نامی شهرباز یعنی که شانمسی او دودرای ما همکاری کردیم بسیار بچه خوبه ما باور که همه قدر همه یک خیلی اولاد ما همو را بسیار تر دوست می‌دارم با همین چیزا کار کرد که خیلی اول باور نمی‌کردم با یک خیلی دهنی آدم شیرین میشه و که باور کردیم با حاضر دوستش می‌داریم دودری خوبه بچه خوبه سرانتکاری زوره همین اون کارهایی که در یوتیوب کردست در تلویزیون نگم هم در صنعت‌های تلویزیون میکرد اگه تو نگم ضرر نمیرسونه نه مقصد که این خیلی ده من نمیدونم که یوتیوب یک خیلی شیدگی که همه برادرایی که هستن و با یک زبانی که بلاگر میگن که بلاگری میکنن صحنه میپرتوین ما تماشا میکنم باور کنم ای همین پسترینش یعنی که اكو من نمیگم از کی پسترین ای پسترینش تا اورونی بلند شد همش تماشا میکنم ادب رو از کی آموختی از بی ادبم اوشم در کره ایشم در کره یا خیلیش زیغ میشم یا خیلیش حتی نمیخندم خیلی شک میکنم نمیخندم یا خیلیش نمیخندم میگم آفرین لیکن یک چیز پرویز جان ما که همچون یک هنرمند هستیم ما در دوره هایی که تلویزیون کمیته تلویزیون و رادیو مثلا کمیته تلویزیون کار میکنیم وزمین بود برادر برای یک صحنه را 10 دقیقه برنامه میکردیم برای او باور که یک ماه میدویدیم او را جاش میافتیم بعد کار میکردیم با او شروع بدهی میگذشت دیگه چیزا بود حاجی صدقش هم امروز یا تلفن های تا میگیره خودش به خودش گپ میزنه میپرتوه رفته است یا میمون بود این یه چیز ایده ولی یک چند روز من برنامه هم بلاگرا رو تماشا میکنم بعد گپ میزنن که ما وای کردم پریکول کردم ما او را شوخی کردم ما او را مسخره کردم باش میگه نه تو او را مسخره نکردی تو او را مزاح کردی او نمیفهمن که ساتیر چیست یومر چیست کمدیا چیست حج چیست مسحکه چیست ایو همه جای خودشون داره هم بدون شما درباره که گپ زدین خاک دونی ندونی بدیل خود بدون دیگران بدون مقصد که تمام اون کسایی که یک چیز میکنن باید یه هدف داشته باشه هدف چیست همین نشانگیری که رفت شکارچی که رفت همین تکرار همین زد دو بار سه بار او باید مردک برینده این هم شکارچی دیگه همون کمون همونه برای بروی برای که ای باید خیمه بر زدی دو بر زدی نه روبه زده تو نیستی نه مرغ زده تو نیستی نه کاوک زده تو نیستی باید همون کمون همونه گویا ایما شکارچی نمیبرومده انا از جمله برای همه حجنگارو و همین عموما حج بسیار ساحه وزمینه همه حجنگار باید گویا که من چیزی کنم که او اقلا از 100% یکان کار دنیایی 100% نیست همین تاگه 90% میره بعد میگن 100 همین اقلا 10% فایدهش بیاید برای پگه من چیز حیرانم پگه این کودکاتون میشینه فرزندای خودتون میشینین تماشا میکنین ایزو نمیکشین به همون چیزی که با گفتی روسو دیشوفکه یک چیزی که قرب نداره همون را میپرتین تماشا میکنن فلان ما باور کنین حتی یک چیزی خدمت میکنم پرویز جان باور کنین 10 بار میشینم مونتاژش میکنم خیلی لیاقت دارم میدونیم یعنی که مونتاژ میکنم دوبلاژ میکنم دیگه بعد همون را بعد کم کم شهر میکنم با ایاخی چی میگم دفشه ای و اورونی مو نیست یا کی بعد یا کی از نوشته میتونن میشینن فلانی فلان دخترش فلان خیلی بمبر دوزخی بدبخت فلان یا کی بچه‌ش بمبر ایزو نمیکشی از من دیدم یا چند کامنتاری را ایزو نمیکشی برای یک کار دیگه کن تو پیش از اون که مینویسی اول خودت ایزو بکش تو بفهم که قوت قطعی من گپ زدن مثال در فکرانی و در وای داری یا نداری او تو چی کامنتاری دم مینویسی مرده که بنویس که اکا تیزو نمیکشی کارا میکنی هر کسی رو بهری چیزی ساختن مایل او رو در دلش انداختن بزای پای خودش کشال میکنن گوسپند پای خودش تکش تو برادرو هر کسی که چی در دخترا مینویسن چی در هنرمندو چی در وایو یا بر فکر کنه یا که خیلیش مینویسه مادرتا خیلی بهم بری با هم روستان یا بر بگن که کمو چی گفتیست من مادر دارم خواهر دارم برادر دارم انا می مردکم هم خیلی انا مو دخترم هم خیلی و به هیچی
агар аслан гирему устод афзалшо шодӣ ага гуфтанд ку мана язнат неман рост мегам ма язнат не ту як бора мехишин ту фикр кун менависи фалон фалон ту фалон ту бо хели ту як бора хоҳари хита бари худу дамону багу ки ҳамиам хоҳари касе аст ҳамиам модари касе аст акай саиҷон ами неми комментариёра ами одаме ки камтар ақл дора ҳамин гапа наменависа албатта одаме ки камтар ақлу имон дора худованд барои инсоният ақл офарида и беҳтарин неъмат ай дар баробари мана мисол ҳайвон инстинкт дора ақл надора ҳайвон инсон ҳам инстинкт дора ҳам ақл дора кореро ки инсон мекуна ҳайвон намекуна бо як хела инсоно ба ҳамин хотир аку бахшишти хеле гуфти ма яке завади чидам саломат боша ҳазор рамат барои ҷавоби дупа дурустон аз давоми савол короче деша бараса акази саиҷон давоми савол мерем қатъи акои доди худо директори раиси вмо 221 сураи портал ҳамкорӣ чӣ хел сар шуд шиносои рости гап як акаи доди худо як барнома дошт қатъи ҳамроҳи қадам акаи қадами қурбон ӯам бародарай аслан мо дар ин дунё ҳамамо бародарему яхе бародари гуфтам ку баъд намефаҳманд тазиқ мешем қатъи ҳама бародар як барнома дошт қадам шоу ҳамҷа моро таклиф карданд омад ба утоқи кори ман ҳатто яъне ки кабинет мегӯем ку ба дафтари корӣ омад ҳамсӯҳбат шудем ҳамроҳи акаи шӯҳрат буд мафикрам ба гуфтанд ки ака мерин амуҷа ма гуфтам қабул мерем гап нест вақте ки айдар буромад рости гап як шогирд дорам бо ҳамун кам охрана идани дар кор мекунам ба гуфт и доди худое ку рости гап ӯ як хеле гуфт ки ма доди худоро чун хеле ҳам тарсидам гуфтам ки боша гуфтам кияи гуфт шефи рептиҷӣ ма рости гап ҳамин репа дар ҳамин шон да гӯш мекардам шон мс ба кадом хотирда ӯ бача ки бисёр хуб ай бачаи зур ай бачаи ҳозирҷавоб ай да лаёқати ҳозирҷавобӣ дора ина фристайл меган ҳамун забони чун ки ҳамин чизора хушрӯ вай мекунад умуман ман ҳамин бачакӯй ҳастам ма ягон таи ӯро бадбиниам намекунам ягон таи ӯрам арши баландам намебардорам мақсад ки хубан ҳар якча медонам ба қадри худу чанд қувват дора баъд ҳамин акаи доди худо кади рафтем хеле ҳамсӯҳбат шудем онҷа барномаро гузарондем бо моро чойпулӣ доданд ки бирен чои кабуд хирен бо ягон чи хирен мардак будем да ҳақиқати гап ба омадем ҳамин инсон кати яду бор суҳбат кардам инсони хуб суҳбатҳои ширин ба ман гуфтам ки ака намешава ки ягон камеракота тема кам ҳамин ягон чиз кунам мақсад ки ака и камерое ки ба хотири ҳамин оди ба таври худмо кам блогерӣ мекунем ку ҳамтари гуфт ки ака гап нест 100%. гуфтам ҳаққи хизмат чӣ хела гуфт ягон чи ҳаққи хизмат сабаб доди худо шид бо мана қатъи худуд як додари дигар равон кард ку якум бор сабтода баромадем бовар ки дига ҳамон инсоно бародаро кати равиё дорем эҳтиромуш мекунем бо мана ма як барнома дорам бо номи майдони ҳунар таклифш кардам гуфтам яке одамое ҳастанд ки рад мекунанд хеле не бе ягон чи ака майла биёен мекунем дар ҳамун ҷои ҳамун яъне ки офис мегӯем ку дафтари корӣ ҳамуда чанд барнома кардем ҳамроҳ будем ку ба ҳамин хотир ба ҳамуҷа сар шуда мақсади гап ки аз аввали корӣ ҳамун барнома да ӯ таклиф кард мара баъд омадем сар кардем ҳамкорӣ сар шуд бале бисёр гап мезанам не нормали соза нормали ҳазор рамат барои ҷавоб акай саиҷон ҳамин ҳозир барои чи дар телевизион баромадтон қариб ки неста нисбат ба пештара бале саломат бошед додари азизам бисёр саволи хушрӯи ноҷо додӣ мақсад ки қариб ки нестай нест хеле гап иҷа кумитаи телевизион ака рости гап блогерои мо боре нестанда уҷа бовар кунед шӯрои бадеӣ дора гуфтам ку уҷа барои як саҳнара ина мегӯи ки ман 3 саҳна дорам пешниҳод мекунӣ раиси мисол ҳамон телевизион чи сафина чи душанбе ҳдид кадомеш набоша ӯ бародар роҳбарияти ҳамуҷа мебина ӯро мегзаронанд чанд маротиба ака мақсад чие ҳадафу чие чӣ мехоҳӣ барои мегуфтанд чизе ки шумо мехоҳед дар уҷа намешава ё мехоҳанд не мехоҳем мо намешава не чиба мо я даврое да кор кардагем ки мехоҳем набуд мехоҳем мешава не ки ба сабаби ҳози мана зиндагӣ баъд мо корманди мисол бо як муассисаи давлатӣ ҳастем
рости гап ако ҳар ҷо буромада намешавад. худ меомади бисёр вақт дар пушти кабинет меистоди рости гап ако кори давлатӣ ҳастам. мисол мо як муассисаи давлатӣ филармонияи бачагона аз ҳама вазбин кор кардан қатъи ҳам кӯдако айда кати бояд як забоне ка дига бизанем ки на хаста шаванд на рӯафтода шаванд. ба ҳамин хотир коримо бисёртар ина таклиф мо мекунанд мерем бовар ки бисёр вақт таклиф мекунанд мегирезем телефонҳоро мекишем барои ки хай ман вақтама тақсим мекунам намераса охи чӣ кунем не ки таклиф мо мекунанд мерем баъд ҳуҷҷата ҳамкорӣ карданда хеле вақти бисёр дар кора охи ки рави ҳамкорӣ кунӣ. мақсад шумо дар чем телевизион ҳост ютуб бисёр даступнитар аки ҷаи хеледа ман атрофи корхонада бисёр вақт ҳамин чизҳоро мекунему як вақти муайяна чизое ки дар ютуб мешавад дар телевизион када намешавад мақсад вай намешавад абсолютно намешавад. инами ютуб ҳар чизе ки мепартоянд ман мисол озем ҷавобгӯи телевизион нест вай телевизион да ҳама профессионалоанд мардак буринда кору рафтору сабташон ҳама чӣ фарқият дорад. ман амёзи қати худ агар суҳбат кунем 40 дақиқа суҳбат кунем ту 25 дақиқа 27 дақиқа барнома гирӣ мегирида мисол дар 40 дақиқа суҳбат дар уҷа бародар як ҳафта суҳбат мекунӣ баъд 15 минут мегирам барномаро ба туғрид мекунам мезанам. хай мардак бурин ҳозир ихе ба кӯчага гирем шумо блогерӣ каданда ҳисоб мешне барои худтон камтарак блогерида ҳастем барои худам ай тарафи қонуни ютуб гирем ак ман намедонам ин блогерӣ чӣ хеле ҳай хай қонуни ютуб ай тарафи берунӣ гап занем мақсад ҳозир ягон блогер тоҷиқади ягон майда ҳамкорӣ дорем беғарзи доди худо рости гап тоқи тиви ман ай додарам кати не ман ҳама блогерро нигоҳ мекунам ҳамкорӣ рости ҳастанд як ду бародарои дига ҳастанд рафтуомад дорем мебиёнд маслиҳат мепурсанд мо маслиҳат мепурсем ав ки иҷаш чӣ хеле мешавад бародар ӯ ҳам қоидаи худша дорад. мисол ютуб аку бачао чад нест я чизое дорад ки дар коршава мегира сахтат мекунад дига аку рости гап ман мақсад чи айда мо ки ҳамчун ҳунарманд ҳастем ман ҳамун меҳнату заҳмати худма бовар кунем мепартом ҳатто як чандта аз архив партофтагим якташ менависад ки ягон чизои нав партон нагрезон тамошобинта охи чӣ мегрезен одамое ҳастанд ки мехоҳанд ҳамун пештарро тамошо кунанд архив шумо мехонам ки бо менависанд ки аз куҷо ам наворое ки дар телевизион пеш буд ё пеш буд вақти ман ҳавояи хондагим шоҳидам ана мира меган баъд ман барои меган ки барои як пӯстин шуда барои як кайк шуда пӯстини аъло намезанӣ ку ятанин таити хеле меги дар ҳақиқат вақте ки талаб мекунанд яъне ки ӯ дӯстдори та ӯтра мехоҳад ки бубина тамошо куна он пештара чизоро бина ба ҳамин хотир ман якта дар байнакоши яке ҳамин хеле ҳаста ку мисол манам хел шӯрбо мекунӣ ба ҳама чира парфти ӯ карчко лавош пусидаги ифта намепартоӣ ку ҷои пусидагиша мегири ус мемонӣ ҳамун карчкам тоза мекунӣ жинг мепартоӣ ҳамин хела не ки ӯ чизое ки ман мепартам мо пусидагӣ неста баръакс ӯ мантиқу мазмуншон баландтарай шахсан ман мебинам мантиқу мазмуншон бисёр баландай ба ҳамин хотир ӯро мепартоем ки гоҳ ҳадафи мо париҷон биё савол худм додем ҷавоб тиём ҳадафи шумо чия гуака гуфтӣ ҳадафи мо ҳамея ки бародари азиз фақат чиба хай ман авоз биё додӣ ки савола ба забони ту ҳадафи мо ҳамея ки мақсад аз вай просто хандондан нест хандидан просто хандондан не ҳадаф ки ҳамон чиз як камакакам боша инам мардум ягон чи бигира барои худаш ягон чизе ки мисол фоидааш биёра ба пага биханда ба гӯя ки ака ба чӣ буд ё ки ҳаста ку дар ҷое ки савол метанта ки ака ҳамин чӣ буд чӣ мақсад буд ман гуфта тонум ки анамин ака анам хеле чиза вай дорад ё ки як кас мега ки як кас дар сайт нависонда ки бомбер пионистка рости гап бомбер пионистка баъд ака ӯра хай мисол гӯӣ ки охи ман чӣ бомберам пионистка ман ҳунармандам агар аслан ихе гирем амон касе ки менависа ку ту худта бубин ман оинаам ина ман оинаам ман ихе нишон додам ки бубин ман аслан бовар ку ягон чиза истеъмол намекунам
همین چیزایی که من به خدا قسم استعمال نمیکنم میگم چیزا ما او هنر را نشون میدیم که این همین چیز ضرر داره یعنی من نمیتونم که مثلا قدرت امر معروف کردنی هم ندارم مثلا ما به همین واسطه نشون میدیم که همین چیز درسته برادر اگر ای آبرو میگرفتن ایران مثال در یگان کتابی مخصوص می‌نویسند ابو علی ابن سینا می‌نویسند که برادر هر ماه سر ماه 350 گرم عرق خره در بین ماه 4 کروبکه نشه کشه در آخر ماه این خیلی چیزا استفاده بره ابو علی ابن سینا یعنی که طبیب حاذق بود انا به همین واسطه ما نشون میدیم که همین چی نادرسته ایش نادرسته انیش درسته هم خنده هم تبوبت خنده هم درست انسان رو تبوبت میکنن دیدی چه سوالی زور دادی از زمانی من سلامت باش کیسای جان رحمت که دعوت ما رد نکرده یک بار دیگه تشکر خوش آمدید در برمان مثلا ترسوندک تو چی خیلی نیکو دوره با غیرت گفت نه خوش آمدید یک بار دیگه با من میمونم اینجوش هزار رحمت کیسای جان می‌داریم که دعوت ما را رد نکردین اینجوش ایسر بگم رفتیم یا برگه هزار رحمت کیسای جان برای دعوت ما رد نکردن خوش آمدید در برنامه ما سلامت باشین شما سلامت سربلند باشید برای شما برای کار میخوایم کانالتون خوش رو کم کم تماشاش میکنیم اگه کم کم هر چیز کمش خوبه ده میگه همین کم باشه بی ضرر باشه خوبه اینه که بسیار باشه و ضرردار باشه او برعکس بعد همه را ضرر میکنه خود نه با همین خاطر برای کار خدا نگهبانتون باشه انا خیلی کانال خالی نموننده کانال یکای سایجان های براماده دستگیرشان کنید اینجا کانال خدمت میبره اینه کانال ما هزار رحمت باشه زنده باشی برای یاردم کانال ما سیلکای زیر ویدیو بوده دا میدونیم رجیستراسیون میکنیم بونوس تا 1400 روبل این برای ما را پیشروی میشه و اشمو دستگیری زنده باشین Audio Jungle.